Саломат, хубай, бародар, ҳамаша қабул менӣ. Чизе ҳастай, ку ягон ҷо намеша қабул менӣ. Тами чизи амонатай, амоната қабул менӣ, мегирӣ. Просто тақсим кардеси, чӣ қати ман рӯи хат қатӣ кардагиам. Барои агар шумо айбозӣ хона гирифта бошед, айбозӣ хона телефон намегирад. Барои чӣ ки то чӯшон наравад, билетошон наравад, телефон гирифта наметавонанд. Мо билетшон равон кардем даи, барои ӯ вале он кас намегирад. Барои ки тамом чӣ мешавад? Билетошон бирава, ба телефонотон мегиранд. Хоб, бародар, фаҳмида бошед, агар зинда бошем. Кайни миёй, короче, бигӣ ку ячейка. Мақсад амия як коре кунанд дар корое ки нестад, аму Москва ягон касе ки пеши амиё раи амиё бигиранд, амтари фан мекунанд, машине ки мекунанд. Худо пулои мардума мегиранд, аҳ, намебахшоншон. Гирам, возврат кунам, бугӯшон охир. Хайвол дар Тоҷикистонам метавонем, мерам раи хонашона, иншоалло, меёвам. Мерам дар ҳамун ҳиҷраши ёнбоша мепартом, бугӯш. Дар видеош мо.